қисми сеюми саргузашти дарвеши сеюм. чун ин шунидам, ҷуръат карда тамоми саргузаштамро гуфтам. чун сухани хоҳиш ва таашшукро дид, монанди абри навбаҳор гирист, биҷӯид ва бихурӯшид ва бехуд гашт. сарашро ба канор гирифтам ва бо нармиву мулоимит ба ҳуш овардам. чун ба ҳуш омад, гуфт: эй мард, ту наёмадаӣ магар ба харобии бунёди сабру оромии ман, балки омадаӣ ки маро аз биёбон навардон кунӣ. қасам ёд кардам ки мақсади туро раво кунам ва ба ҷои музояқа накунам. агар туро маҳрум гузорам, ҷавоби султони ишқро чӣ гӯям? зеро ки қадри парешон парешон донад. хуб, аввал ту ба мақсади худ рас, то бинам оқибати ман ба куҷо расад. эй бародар, бидон ва огоҳ бош ки ман писари подшоҳи ин шаҳрам. падарам ба ғайр аз ман фарзанде надорад. маро ҳам солҳо умед ва орзу карда ёфтааст. ба муждаи зоида шудани ман 3 сол хироҷ аз раъият бармедорад ва коҳинон ва мунаҷимонро талабида аз толе ва аҳволи ояндаи ман мепурсад. онҳо баъд аз гирифтани иртифоъ ва фикри бисьёр арз мекунанд ки ин писарро то ба охири синни 14-солагӣ қироне дар толе аст ва он қирон ва руъяти офтоб ва моҳтоб тавонад буд. ағлаби гумон он аст ки то аз синни вай 14 сол нагузарад, бояд офтоб ва моҳтобро набинад ва ило ранҷҳо кашад ва мумкин аст ки девона шавад, хун бисьёр бирезад, аз одамон гурезад. эй мард, падаре ки ба он ҳама орзу фарзандро мебинад, аз шунидани ин хабар чӣ мешавад? ҳамон дам маро бо дояҳо ба зери замин мефиристад. баъд аз он некандешон ва корпардозон машварат мекунад ки будани ин тифл то 14 сол дар зери замин дуруст нест. баъд аз маслиҳат ба он қарор медиҳанд ки дар беруни шаҳр боғи нав тартиб дода ниҳоли бисьёре мешинонанд ва деворашро ба ғоят баланд мекунанд. баъд болои боғро бо чорчӯбҳо пӯшонда ба онҳо шишаҳои ғафси соф мегузаронанд. аз болои он ҳам ба намадмодон намади махсус молида мепартоянд. аз ҳар тараф домони онро маҳкам мекунанд. баъд маро бо доя ва марде ки адиби комил ва муҳандиси соҳибтабъ буд, ба он боғ мефиристонанд. муддати 7 сол маро дар он ҷо парвариш мекунанд. чун ба синни 8 солагӣ расидам, он мард ба ман хондан ва навиштанро таълим дод. ҳар моҳе як дам ғоиб мешуд. ман намедонистам ки ба куҷо меравад ва ҳолон ки вай ба назди падарам ва овардани озуқа мерафтааст. боз муддати 5 соли дигар ба дарсхонӣ ва баҳс гузашт. дона шудам, аз маънии китобҳо бохабар шудам. аммо чун ба ғайр аз муаллим ва доя касе ва сивои он боғ ҷоеро надида будам, он маконро биҳишт ва онҳоро одаму ҳаво медонистам. ҳар рӯз аз аввали рӯз дар боғ мегаштам. гули бисьёре мечидам ва ба иморат мепӯшонидам. баъд ба мутолиа машғул мешудам, то ин ки муаллим ба таълими ман менишаст. дар баҳори 13 аввали рӯз ба дастури мазкур ба гулчинӣ рафтам. гул чида гашта будам ки ногоҳ дар канори боғ гули аҷиберо дидам ки ҳаргиз ба он рангу бӯ гул надида будам. даст бурдам ва нишастам ки онро бичинам, аммо вай ғоиб шуд.
ҳайрон шудаму қад рост кардам. дида бар он гул духта ва дил аз оташи ҳайрат сӯхта будам. ҳар замон он гул бузургтар мешуд. маро аз дидани он шӯру шавқе дар дил пайдо шуда маҳви тамошо гардида будам. намедонистам ки он чист. ногоҳ аз боло овозе шунидам ки ханда мекард. сар боло кардам ки бинам кист ва сақфи боғ шикофта шудааст. сабаб он буд ки чанд шудани он намад гузашта барфу борон ва офтоб хӯрда кӯҳна шуда буд. ба иловаи он ниҳоли санавбар саркаш гашта он намадро пора карда буд. он гул ки маро ба тааҷҷуб оварда буд шӯълаи офтоб бурдааст ки ман ҳаргиз надида будам. дар он дам тахте дар ҳаво дидам ки ба дӯши 4 нафар буд ва овози ханда аз болои тахт меомад. онҳо ба тарафи замин мефуромаданд. ман чашмамро аз онҳо наканда нигоҳ кардам, то ин ки ба замин расиданд. тахтро ба замин гузоштанд ва ба каноре истоданд. нозанин санаме бар он тахт нишаста дидам ки аз ҳуснаш боғ равшан мешуд. сарвқад хушаду камонабрӯ, маҳҷабин симғабғабу гулрӯ, шӯхи бедодгар паризоде, нигаҳ оҳуфиреб саёде, ҷодуаш фитна ғамзааш хунрез, мижа қаттолу зулф ғолиябез, гесувонаш каманди гардани дил, оҳувонаш ба кор бурдани дил. ғабғабаш ҷонишини оби ҳаёт, шакарин пистааш чун ҳабби набот, даҳанаш ҳамчун ҳуққаи ёқут, намакин бӯсааш равонро қут. хол дар кунҷи он лабон чун қанд, буд аз баҳри захми чашмсипанд. лаби лаълаш чун ғунчаи хандон, силки гавҳар мисли он дандон. синаи ҳамчун тахтае аз оҷ, оҳувонро аз ӯ ба гардани боҷ. нимтоҷи ҷавоҳиркорӣ ба сар ниҳода ба тамкин ва виқдор бар он тахт нишаста минои мурассаъ ва ҷоме аз як дона лаъл дар пеш дошт. вақте ки маро ҳайрон дид, чун гули сероб хандид ва якбора намак бар ҷароҳатам пошид ва аз рӯи меҳрубонӣ маро пеш талабид. саросемавор пеш давидам, пояи тахти ӯро бусидам. он нозанин дасти мани хазинро гирифта дар пеши худ нишонид ва аз мино ҷоме пур карда нӯшид ва ҷоме ҳам аз он май ба ман бахшид ва рӯямро бусид. баъд аз ғояти дилрабоӣ гуфт: ҳайф ки одамизодро вафо нест, вагарна дил ба меҳри ту пейвастам. ман ёрои дам задан надоштам. ҳамчунин он нозанин 2 ҷоми дигар нӯшид ва ба ман дод. ба ман ҳолати ғариб ва қуввати аҷиб рӯй дод. наздик буд ки аз хурсандӣ ва нишод ҷомаи ҷон фано кунам ва худро гум карда будам. соате шуд ки ман мегиристам. ӯ табассум мекард ва рӯи маро мебусид. ногаҳ чанд нафар аз ҷинси онҳо аз ҳаво расиданд ва бо забони худ чизе гуфтанд. он санам афрохта шуд, боз аз рӯи ман бусид ва маро аз тахт бар замин гузошт ва гуфт: эй ёри азиз, мехостам даме бо ту бошам, аммо рӯзгор нопайдор мебошад. рафтему доғи ҳаҷри ту бурдем ёдгор, бар ёди мо ту ҳам дили моро нигоҳ дор. боре фаромӯш накун ва ҷомаи бевафоӣ нӯш макун. забони ман ҳам ҳамин қадар ёрӣ кард ки гуфтам: эй қиблаи дилу ҷон, туро куҷо талаб кунам ва суроғи ту аз кӣ пурсам? вай гуфт: ин кор аз ту дур аст. бори дигар мулоқот миёни мову ту амри маҳол аст ва одамизодро
қуввати дарёфтани мо нест. гуфтам: боре гӯй ки гуле аз гулистони кистӣ ва сарве аз бӯстони чистӣ. гуфт: подшоҳзодаи париёнам. дар ин дами тахти ӯро ба ҳаво бурданд ва ман ҳам ба он маҳв гардидам. ҳамин ҳисси босираам ба ҷо монда буд, ки он ҳам бар асари ӯ мебуд. боқӣ ҷон монда буд, ки он ҳам бар ӯ медавид. дигар дасту по, ақлу ҳуш аз забону гӯш аз кор монд. ақлу ҳушу хирадам рафт, чу дилдор бирафт. дастам аз кор фурӯ монд, дил аз кор бирафт. эй дарвеш, чӣ гӯям аз ҳоли худ, ки надонам ба кадом забон тақрир кунам. монанди тани беҷон ошуфта ва парешон бар хок афтодаам ва сиришк аз дида кушодаам. доя ва муаллим баъди кофтукови бисёр маро ба ин ҳоли зор ёфтанд. ҳарчанд муаллим бо ман сухан кард, аммо маро сари гуфтугӯ ва ҷавобе набуд. лекин ашки ғаммоз ҳама ҷо ҳоли дил ба рӯям боз мегуфт. муаллим гуфт, ки албатта ӯро ҷин зарар расонидааст. дуо ва таъвиз бар сарам хонданд, аммо ба ҳоли ман суде надошт. он рӯзу шабро бадон тариқ гузаронидам. чун он дардро чорае надидам ва тамаъ аз ман буридан, муаллим ба назди падарам рафт ва сурати ҳолро гуфт. падарам инро шунида саросема ба боғ давид. маро ба он ҳол дид ва дар бар кашид, рухсорамро бусид. ҳарчанд сухан мекард, аз ман ҷавобе намешунид. дар охир амирҳо, вазирҳо, аркони давлат ва ҳукамо, фузало ва табибҳо даромаданд. падарам аз ғояти изтироб ба онҳо зорӣ, беқарорӣ, ваъда, мужда ва ҳатто таҳдид ҳам мекард. боре чун кор аз даст рафта буд, маро ба шаҳр бурданд. ман аз он вақт боз, ки гули офтобро дида будам, ҳар лаҳза аҷоиби дигар медидам. аз ин боз ҳам ҳайронтар мешудам ва аз гирьяву оҳ намеосудаму шабу рӯз дар ғусса ва ранҷ будам. рӯз ба рӯз зору назортар мешудам. ҳакимҳо, табибҳо ба даъво шарбат, уламо ва шайхҳо ба дуо ва таъвиз меафзуданд, аммо онҳо сайъи беҷо ва бефоида менамуданд. ҳеҷ кадомашон воқиф аз ҳоли дили ҳайрон ва дидаи гирёни ман набуданд. ман худам забони гуфтугӯ надоштам, то ин ки 3 сол гузашт. дар ин муддат падарам ба андӯҳ буд. дар ҳар вилоят ки мешунид ҳакиме ё марди доное ҳаст, ба ҳар тариқ ки буд ҳозир менамуд. аз онҳо талабгори даъвои мани зор ва хостгори илоҷи дили бемор мешуд. баъди даъвокунии бисёр, чун бӯи асар намешунид, ба ноком ва ночор маъюс мегардид. баъд аз 3 солу ним ба ин вилоят як тоҷир, ки ҷаҳонгашта ва аксар умр дар сафар гузаронида буд, омад. азбаски одами машҳур буд, тӯҳфае чанд ба назди падарам ба расми армуғон овард. падарам аз вай ҳакими ҳозиқро ҷӯё шуд. вай гуфт, ки дар Ҳиндустон як ҷазираи хушобу ҳаво аст, ки ҷазираи ҳаким меноманд. зеро ҷугие дар он ҷазира боғе сохтааст, ки девори он ба фалак мерасад. ҳеҷ касро маҷоле ба он даромадан нест. соле як бор табобат мекунад. азбаски овозаи ӯ ба кулли Ҳиндустон ва Чину Хутан ва тамоми дигар мамлакатҳо паҳн шудааст, ҳар ҷо беморе, ки табибҳо аз илоҷи ӯ оҷиз шаванд ва дастрасӣ бурдан ба он ҷазира дошта бошанд,
аз яксола роҳ ба он ҷазира мебаранд. дар рӯзи ид дар баробари боғи ҷӯгӣ агар 100, агар 1000 ва 10,000 нафар бемор бошанд, дар паҳлӯи ҳам мехобонанд. ҷӯгӣ чун аз оббозӣ фароғ шавад, як беморонро бар башара нигоҳ мекунад ва бе ин ки набз гирад ё аҳвол пурсад, нусха навишта ба канораш меандозад ва мегузорад. чун ба нусхаи ӯ амал кунад, бемор сиҳат меёбад. гумон дорам ки агар шоҳзодаро ба он ҷо фиристанд, шояд шифо ёбад. банда метавонам ки дар 6 моҳ шоҳзодаро ба он ҷо барам. падарам аз ин мужда хурсанд шуда, яке аз вазирҳои худро, ки соҳибақл ва бакифоят буд, бо 100 нафар хизматгор ва корвони сафаркаш ба тоҷире ҳамроҳ намуда, ба далолати он марди ҷаҳондида ба он ҷазира равона кард. муддати 6 моҳ пораи дарё, пораи саҳро мепаймудем, то ин ки ба он макон расидем. аз он ҷо хушобу ҳаво, бӯи фараҳ ва шодӣ ба димоғи ҷонам расид. то қосиди хушхабар зи ҷонон омад, аз файзи ҳавош дар танам ҷон омад. бо дил гуфтам ки эй асири ғаму дард, хуш бош ки шоми ғам ба поён омад. чун ба ҷазира расидам, фараҳ ва осудагӣ ба дилам ҷо шуд, аммо забонам ёрои гуфтугӯ надошт ва ашк беихтиёрона аз чашмам мерехт. дар он ҷазира қариб 500 бемор ҳозир шуд. чун 20 рӯз гузашт, мардуми дар он ҷо ҷамъшуда шодӣ кардан гирифтанд. онҳо мегуфтанд ки фардо рӯзи иди мост. он шаб то рӯз бемордорон, ки 2-3 ҳазор нафар буданд, хурсандӣ мекарданд. чун рӯз равшан шуд, ҳамаи беморонро ба дастури муқаррарӣ дар макони махсус ба тартиб шинонданд ва парасторон худ ба канор рафтанд. 2 соат аз рӯз гузашта буд, ки дари боғ кушода шуд. писари ҳиндуи жулидамӯе бо тани урён, пешқабзае баста, китобе дар даст ва қаламдони мурассаъ дар бағал аз боғ берун шуд. вай рост ба канори дарё рафта, худро шуста, камтар сайр карда, хиромон ба ҷониби беморон омад ва ҳамон тавр ки тоҷир гуфта буд, аз дасти рост як беморонро нигоҳ мекард ва нусха менавишт. баъд нусхаро ба канори онҳо гузошта мегузашт, то ки ба ман расид. чун маро дид, мутафаккир гардиду баръакси дигарон ба сару пои ман бисёр мулоҳиза ва таъаммул кард. баъд дасти маро гирифта ишораи бархостан кард ва рост истодам. вай мулоҳизаи бисёр кард, даст бар ман гузошта фикри бисёре кард ва бе он ки нусха диҳад ё ҳарфе занад, гузашта рафт ва ба дидани дигаре сар кард. ин ҳолро дида вазири падарам ва ёрони дигар маълул шуданд. аз дармони дарди ман маъюс гашта гиристанд ва зориву фиғон мекарданд. чун ҳаким аз дидани дигарон фориғ шуд, назди ман омаду аз дастам гирифта ба боғ бурд. дар миёни боғ иморати айвоне воқеъ буд. дар як суфа аз замин то ба сақфи он китобҳои илми ҳакимӣ, табиӣ, риёзӣ ва дигар илмҳо ба хати арабӣ, юнонӣ, сурёнӣ ва ҳиндӣ чида шуда буданд. дар суфаи дигар зарфҳои тиллову нуқра, либос ва чизҳои нафис буд. дар суфаи дигар мартабонҳо, сандуқчаҳо, қутиҳои пур аз даъво ва маҷнунҳо, шарбатҳо, доруҳо буд. дар суфаи дигар чизе набуд, аммо дар миёни он даре буд, ки он дар ба даҳлизе кушода мешуд. ҳаким
маро ба он 4 суфа нишонид ва худ дари даҳлезро кушода ба дарун рафт ва дарро баст. ба ман чизе нагуфт. дарвеши азиз, ҳамин ки он рӯз гузашт, дилам андаке соқит гашт, гирья кам шуд, майли хурду хӯрок кардам ва димоғам андаке рутубат пайдо кард. ҷугӣ рӯзи 40 берун баромад. чун маро хушвақт дид, табассум кард ва гапе ки ба ман гуфта буд, сайри боғ кун ва ҳар чӣ мевае ки рағбат дорӣ бихӯр. инчунин қутиеро намуда гуфт, рӯзе ба қадри 1 нахут аз ин маъҷун майл кун. баъд аз ин суханҳо боз ба он макон рафт. ман бо дастури вай нишондодагӣ амал кардам ва рӯз ба рӯз қувват ва ҳолат пайдо мекардам. аз заифӣ берун мешудам, аммо ишқи он санам фаромӯш намешуд. рӯзҳо барои машғули китобе бардошта мехондам, то ин ки ба аксари илмҳои ғариба моҳир шудам. бо хосияти ҳамаи гул ва гиёҳ ва филизот ва ҷавоҳирот ва бо мизоҷи онҳо, бо нафъу зарари онҳо шиносо гардидам. инчунин ба кор бурдани чизҳои дигар, сохтани таркибҳо ва дигар доруҳоро донистам. аммо шунидан кай бувад монанди дидан. чун надида будам, худ тааҷҷуб мекардам ки ин давоҳо кадом аст. сухан мухтасар, то муддати 1 сол дар он макон будам. дар ин муддат ҷугиро ҳамон як бор дида будам. аз он ҷониб, дар рӯзе ки ҷугӣ маро бо худ мебарад, ёрон ва парасторонам ҳайрон ва саргардон дар он ҷазира мемонанд. мардуми дигар беморҳои худро бардошта ба вилоятҳои худ бармегарданд. парасторони ман дар он 1 сол ба меваҳои тар ва хушки он ҷазира қаноат карда рӯз мегузаронанд. ҳамин ки рӯзи иди ҷугӣ расид, вай аз хилват берун баромаду қаламдону коғаз ба дасти ман дод ва гуфт, бо ман биё. аз ақиби ӯ равон шудам. вақте ки дари боғро кушода берун баромадам, дидам ки мардуми бисёре ҷамъ омада буданд. чун ёронам маро сиҳат ва саломат бо ҷугӣ диданд, фарёд кашида нидои хурсандӣ баланд карданд. ҷугӣ табассум менамуд, аммо ман намедонистам ки инҳо киёнанд ва он шуру ғавғо барои чист. чун ҷугӣ аз оббозӣ фориғ гашт, ба дидани беморон омад. аз ман коғаз талабид. ман зуд ба ӯ коғаз додам ва қаламдон дар даст аз рӯи адаб ба пушташ истодам. ӯ ба нусха навиштан сар кард. ман нигоҳ карда донистам ки ҳар беморе чӣ дард дорад. қариб ҳамаро тамом карда буд ки ба як ҷавони зеборӯ расид. он ҷавон офтобрӯ, мушкинмӯ бошад ҳам, аз заъф бисёр бетавон ва бетоб шуда афтода буд. чашмҳо фурӯ рафта буд. ранги рӯяш зард гашта буд. чун ҳаким ба ӯ нигоҳе кард, нусхае навишт ва даво нафармуд. аз ӯ даргузашт. чун аз ҳама фориғ гашт, ба сӯи боғ равон шуда, ба ман фармон дод ки он беморро биёрам. амрашро ба ҷо оварда, он ҷавонро ба зур бардоштам ва ба боғ даровардам. онро ҷугӣ ба даруни хилват бурд ва дарро баст. ман мутафаккир шудам ки оё ба ӯ чӣ хоҳад кард.